BMW соли барориш 2009 дӯстон. Мошин вагон мебошад. Ин намуди бернаи мошин, чор паҳроникҳои пеш, ин ҳолати балонош. Ин чор паҳроникҳои қафо дӯстон, намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш автомат. Инҷа обогрев сидений дорад, сидиплеер дорад, пробег. Пробег хай маълум не. Ҳозир пробегошам бефаҳмем дӯстон. Мультирол, рӯлош лифт. Калиташ старт стоп, мана стоп старт. Сиденья лифт кожаный дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Чӣ хеле ки дида истодед. Люкам дорад стеклянный. Мотор 2, сӯзишвориш бензин. Расходаш 8 литрда 100 километр мегардад. Нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 334 0004 92 39 77 88. Hyundai Sonata соли барориш 2011 дӯстон. Мошин вагон мебошад. Яъне намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ин қафош меам чор паҳроникҳои қафоша. Задни камераам дорад. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, оиначаҳош электроника, коробкаш автомат, типтроник, ду сиденьяҳои пеш обогрев сидений дӯстон. Инҷа сидиплеер дорад, монитор дорад. Калиташ старт стоп. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Пробегаш 216 000 километр пробег. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Сиденьяш ҳамаш чорни кожаный. Боз мани подголовникҳои қафошанда ин мониторҳо ҳаст, мана DVD-ҳо. Мотор 2, сӯзишвориш бензин. Ин ҳолати мотори мошин дӯстон. Нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 707 41 10. Volkswagen Touran соли барориш 2008. Ман ин шаш паҳроникҳои пеш, намуди бернаи мошин. Намуд аз қафои мошин дӯстон. Қафошанда чор паҳроникҳои қафо. Ҳозир дохили салона барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, инҷа сидиплеер дорад, монитор, дута сиденьяҳои пеш обогрев сидений, пробегаш 272 000 километр пробег, мультирол, рӯлош лифт. Ин ҳолати салони пеш. Чамадон бори бисту мешад ёша. Ин ҳолати салони қафои мошин. Сиденьяҳоше худи чамадон бо ин гирифта мешавад гуфтасиямане. Ба зур вақт кида гурон мемонтон. Вақтҳои даҳкории ҷош бемешинонед, нодаҳкор шояд гурон мемонед. Ин шторкаҳои қафош. Ин қафош бо яхе мини бароям мондагӣ мане. Мотор 1.4 турбо. Сӯзишвориш бензин? Бензин сӯзишворӣ. 100 километр 6.5 та. Расхода 6.5-7 литр ки 100 километр мегардад дӯстони азиз. Кондиционер ки агар гардитон 8.5 литр. Ман ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 90 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 20 43. Opel Astra G соли барориш 98 дӯстон. Намуди берунаи мошин. Комплектатсияш комфорт буда. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег 202 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.4, сӯзишвориш бензин. Расход чӣ? Расходаш 5 литр будааст. 5 литр ба 100 километр дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 328 61 61. Bu barakangizni gapiring axir bo'lmasa 5000 so'm qo'shib bering. Suxaningizni gapiring axir bo'lmasa. Qanday gap bu? Savdo? Bu nima deyapti akajonim? Mana men savdo qilgan, baraka qilgan odamim mana. Aka siz gapiring o'ting bunga. Samla qilmaganman deydi. Mamla qilgan dey. Qaysi ko'chadan chiqsangiz mana shu turadi. Kanoma savdo. Ha, kamri. 4. Nima deysiz? Бист чор ноҳафт ме? Солаш чанд? Zakladlarni bir. Ne. Pul bilan qalo. Bir so'm pul bermayman sanga dedi. Men yana bitta erkaklik qilib, mana shu 2000 so'm ketsa dedim biradan. 1000 so'mdan ikkalamizniki maniki. 1000 so'mdan ikkalamizga men yana ustiga boqadi. Mana shu aytgan kuniga bordi 25 mingga aka. Men yana 1000 so'm ustiga beraman. Savdoslasmi aka? Men sizga aytdim. Men sizga novda aytdim, ijozatni bor. Mani lafzini eshitdingizmi? Yo'q, Solashsa? Burada hammasini olib keling, o'sha Aka, Solashsa? Turing endi o'zi, hamma Yuli tonirovkasini 2000 da yulib tash. Kerak. Ha, hamma gap qarosiga kelganmiz, qarosini olib tashlaymiz. Ana endi zo'r. Oching eshigini. Oching eshigini yutib tashlaysiz. Tungi chopuvdim, oxirigacha chopadi. Ha, tamom. Yulinglar qarosiga. 4000. Solash 2000. Savdo. Mana do'ston, Vaz 2107 соли бароришаш 2009. Бисёри шумо мепурсистон ки савдо шудагишам гирид гуфтем, яъне савдо шудан 24000 сомон ба агар вай киде иҷозати махсусу санҷиши техникаошам ҳаст дӯстон. 24000 сомон ба савдо шудагӣ. Фақат бензин будаст мошин. Ин ҳолати салонош. Ҳама ҷош заводской 24000 сомон ба харидагӣ. Яъне мӯлам гаштагиш не 33000 километр. Ҳоли ҳамун савдо шудагише навор ба вай кидига монда, ҳамине савдо кардос будам 24000 сомон ба харидиям. Ҳам оинаҳои сиёҳшиша, ҳам санҷиши техникӣ яксолина дорад. 24 сомон ба харидагӣ ҳамин мошина. ВАЗ 011 дӯстони азиз, соли барориш 76. Мани намуди бернаи мошин. Ҳолати балонош. Мани намуд аз қафои мошин. Мерседеси реально. Дохили салонаш дӯстон. CD-плеер дорад, коробкаш механике. Пробега шаҳкру гаштагӣ сиёҳ. Моторш ҳам 11. Ҳа, бу кишои. Капоқчам кишои. Ин ҳолати салони қафои мошин. Газ бензин. Ана, ин баллони газаш 50 литре. Пушти пеш калта хӯрдагӣ негуфтаси. Мотор 011 сӯзишвориш газ бензин. Расход чандта? 8 мухраса. Расходаш 8 литр ки 100 километр мегардад. 8та газ кидми? Газам бензинам. Газам бензинам 8 литр гуфтаси. Нархи мошин 30000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 730 41 41.